Салом бародарон, хушомадед ба канали Азам блог. Имрӯз бародарон баҳри шумо ман 12 ҳодисаҳоеро ҷамъ овардам, ки хеле тарснок ҳастанд. Барои одамоне ки касали дил доранд, ба тамошо кардан тавсия намедиҳам. пеш аз оне ки видеоро роликро сар кунем, гуфтаниам бародарон, ки баъзе аз шумо дар комментария менависед, ки ин ҳама дурӯғ аст, аз кино гирифта шудааст. Не бародарон, ин танҳо русӣ аст. Мо аз русӣ гирифта ба тоҷикӣ перевод мекунем, халос. ин ҳодисаҳо аз ростӣ аст ё не, инро танҳо худо медонад. тамошо кунед бародарон ва фикру ақидаи худро дар комментария нависед. рафтем. ин ҳодиса дар шаҳри Мехико рух дода буд. духтаре бо номи Линда нисфишабӣ садое мешунавад. ӯ камераашро гирифта ба берун мебарояд ва нигоҳ кунед, ки дар камераи ӯ чӣ меафтад. ин махлуқ ба одам монанд буд, лекин дасту пои лоғари дароз дошт, гарданаш ҳам дароз буд ва ӯ хеле аҷоиб роҳ мегашт. бародарон, ба гуфтаи шумо ин чӣ аст? Дар комментария нависед. кунед, ки ин зан мехоҳад ба лифт дарояд, вале ӯ намедонад, ки ин охирин лаҳзаи ҳаёти ӯ мешавад. дар аввал ҳама хуб буд, лекин камтар пас ин зан рафтори хеле аҷиб мекунад, гӯё ки касе ӯро куштан мехост. ӯ ҳамёнашро меафтонад. вақте ки дари лифт ҳуй мешавад, ин зан ҳамёнашро аз замина мебардорад ва ба берун мебарояд. вақте ки ба берун мебарояд, чизе ӯро аз пояш медорад ва ба даруни лифт мекашад. баъд аз ин ҳодиса ин зан бе ному нишон гум мешавад. бародарон, шумо дар комментария нависед, ки ин чӣ буд, ки ӯро ба даруни лифт бурд. ин ҳодиса соли гузашта ба интернет афтода буд. дар ин ҷо нигоҳ кунед, ки як ашёи номаълуми гирд дар ҳаво муаллақ истодааст. ин ҳодиса субҳи саҳар рух дода буд. ба гуфтаи шумо ин чӣ аст? ин ҳодиса дар Ҳиндустон рух дода буд. як шахс одами бесарро ба навор мегирад. нигоҳ кунед бародарон, ки ин одам дар ҳақиқатан сар надорад, лекин ӯ чӣ хел бесар тавонист, ки зинда монад ва боз роҳ гашта истодааст. бародарон, шумо гӯед, ки ин одам чӣ тавр тавонист, ки бесар зинда монад? ба вуҷуд доштани драконҳо бовар доред? мо шумо драконҳоро дар киноҳо дида будем, ҳамин тавр не? дар асл ба вуҷуд доштани онҳо албатта ки ҳеҷ кас бовар надошт, лекин баъд аз тамошо кардани ин видео фикру ақидаи шумо иваз мешавад. ин ҳодиса дар Хитой рух дод. дар ин ҷо нигоҳ кунед, ки як шахс тавонист дракони азростиро ба навор гирад.
ҳодисаи соли 2014 ба интернет афтода буд. Дар ин ҷо дар нигоҳи аввал ягон чизи аҷиб ба чашм наменамояд, лекин агар хуб нигоҳ кунед, вақте ки таркиш мешавад, гирдҳои бод ба чизи нопадиде бармехӯранд. нигоҳ кунед, таркиш ин тавр бояд нашавад. инро ба фикрам збид матрица меноманд. баъд аз тамошои ин видео саволҳои бисёр пайдо мешаванд. чӣ тавр ин мототсикл тавонист ки бе одам ин қадар ҳаракат кунад? аз ҳама аҷибаш ин аст ки вақте одамон мехоҳанд ӯро доранд, мототсикл худро дур мекунад. гӯё қуввае ин мототсиклро идора мекунад. ин видеоро шахсе бо номи Майк октябри соли 2018 ба интернет партофт. ӯ ба ҷойҳои заброшени, яъне тарккардашуда гӯе мерафт ва ба навор мегирифт. ин дафъа ӯ ба як фермаи тарккардашуда заброшенӣ меравад ва нигоҳ кунед ки ӯ бо чӣ рӯпаро мешавад. вақте ки ин шахс ин садоҳоро мешунавад, ӯ дарк мекунад ки ӯ дар ин ҷо танҳо нест. камтар пас дар мобайни ин харобот як дар пайдо мешавад. вақте ки ин шахс камерашро ба тарафи дар мекунад, дар меафтад ва аз он ҷо як махлуқ ба мисли одам, лекин пӯсти баданаш ба мисли пӯсти бадани одамҳои мурдагӣ ба тарафи ӯ медавад. ин одам дод мезанад ва фирор мекунад. What the fuck? Yo! ин ҳодиса 10 май дар Сан-Франсиско рух дод. дар ин ҷо нигоҳ кунед ки аз байни биноҳо як махлуқи қадаш хело баланд мебарояд. ба ҳар тараф менигарад ва боз нопадид мешавад. бародарон, ба гуфтаи шумо ин чӣ буд? тамошои ин видео дар ҳайрат мемонед. дар ин ҷо нигоҳ кунед ки як шахс ё намедонам ин кадом махлуқ аст, аз даруни об ишора мекунад. ӯ ба одамон чизеро гуфтан мехоҳад, лекин ба тарзи ишора мефаҳмонад. ба чӣ ишора мекунад, чиро фаҳмондан мехост, номаълум. баъд аз тамошои ин видео шумо ба ошхона рафта хӯрок тайёр кардан намехоҳед. дар ин ҷо нигоҳ кунед ки як мард ба ошхона барои хӯрок тайёр кардан омад, вале ӯ мебинад ки кафлес худ ба худ ҳаракат карда истодааст, гӯё қуввае ӯро идора мекард. Money until they start coming to your house. Show you guys that I have a freaking poltergeist. тамошои ин видео шуморо хобатон намебарад.
дар ин ҷо як шахс танҳо дар ҷангал сайру гашт мекард. Ногаҳон ӯ космический корабль, яъне киштии инопланетиянро мебинад ва боз худи инопланетиянро мебинад, ки чӣ тавр ӯ ба киштӣ савор шуда парвоз мекунад. мо шумо фикр мекардем, ки ин махлуқҳо танҳо дар киноҳо дида мешавад, лекин аз ин ҷо мебарояд, ки инҳо дар асл вуҷуд доранд. ба ҳамин роле ки мо ба анҷом расид, дастгирӣ кардана фаромӯш накунем бародарон. Аз шумо дастгирии лайк, подписатсия, аз мо пешравӣ. Хайр, то боздид, дар паноҳи худо бошед.